Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Чӣ хеле ки дар сарлавҳаи видео диден, мавзӯъ мешавад дар бигем қонунҳои нави шаҳрвандии Россияро гирифтан дар соли 2023. Ай шумо мо дар чӣ хизмате ки нафарҳое ки РВП доранд, вид на жительство доранд ё ки шаҳрвандии Россия доранд ё ки бигем мехоҳанд ки шаҳрвандии Россияро бигиранд, ин видеоро роӣ мекунем ки ай қонунҳои нав хабардор бошанд ва бигем посредникҳое ки ба основаниҳои кӯҳна ваъда метиҳанд ки шаҳрвандии Россияро мегирем, метиҳемтон бовар накунанд ва донистан хубтар ай. Ҳатман видеоро то охирша тамошо кунен, беҳад бигем чизҳои хуб ай. хоб пеш ай мавзӯъро сар кардан номерҳоро чун ҳамавақта мемонем ки барои авиабилети ҳавопаймо ай Россия ба Тоҷикистон, ай Тоҷикистон ба Россия метавонед дар WhatsApp нависен, нарх навора фаҳмен ва ба дили пур харидорӣ кунен. хоб сар мекунем мавзӯъро. қонун ба имзо расидагӣ хато накунем 1-3 ҳафта пеш, вале бигем ки деистовад мекуна пешаки бигем 180 рӯз пас. То 180 рӯза шумо метавонед ки ба основаниҳои кӯҳна ба бигем қонуни кӯҳна деистовад мекуна. баъде ки қонуни нав бигем ки ба кор даромад, ба основаниҳои кӯҳна шумо дар шаҳрвандии Россия супоридан наметавонед. аввалан мегем шумо метавонистед ки ба оила, яъне основании оила, яъне ки бигем ҳамсартон қатӣ ЗАГС мекарден, ба основанияи ЗАГС дар РВП месупориден, 1 сол мегузашт ба основанияи РВП дар вид на жительство ва 3 сол мешид ЗАГСтона, бигем 3 сол будани ЗАГСтон основанӣ мешид барои шаҳрвандии Россияро гирифтан. Дар қонуни нав бигем ки агар ки 3 солам зиёд шава, шумо дар шаҳрвандии Россия супорида наметавонед, яъне ҳама чиз айбайн мерава. И бадҳош ай, минусҳош ай бигем, бо иҷа плюсҳошам ҳаста. Дуюм бигем дар қонуни кӯҳна ки ҳозирам деистовад мекунад то 180 рӯза мешид ки ба основанияи яъне оиладор фарзанддор буден, мешид ки бигем фарзанд қати РВП-ро мегирифтем, прямой дар вид на жительство месупоридем. қонуни нав қати бахшиш бигем РВП-ро мегирифтем, прямой дар гражданство месупоридем. қонуни нав қати намешава, РВП вид на жительство, баъдан шаҳрвандии Россия. хоб пеш мешид ки нафарҳое ки ЗАГС мекардан, ай ЗАГС ҷудо мешидан, вид на жительстворо мегирифтан, дилшон пур буд ки бигем ба основанияи носитель русского языка, яъне вид на жительствошон основанӣ мешид барои носитель русского языка да супоридан. қонуни нав да носитель русского языка айбайн мерава, яъне ба основанияи вид на жительство шумо наметавонед да носитель русского языка бисупоред. хоб чорум ай ҳама безебуш бигем ки аннулировать кардани паспорт, яъне дар қонуни нав бигем барои нарушениҳои оддира метавонанд ки паспорти шуморо аннулировать кунанд, яъне ягон кас дар угрозаен ё ки ягон проблема мекунед. Чихе бигем дар қонуни кӯҳнае ки деистовад мекунад то 180 рӯза 35 статья буд ки барои аннулировать кардани паспорт, а дар қонуни нав боша 94 статья шидагӣ ай. ҳамин чиз мақсад нафарҳое ки шаҳрвандии Россия доранд, бигем ҳамин статьёро азиёт кунем ки рӯпарӯ нашавен ва бигем ки шаҳрвандии Россияи шуморо аннулировать накунанд. хоб акӣ мехонем бигем чӣ хубиҳо дора. хоб бигем ки падар ё ки модар вид на жительство дора, фарзанддор мешаванд дар Россия, фарзандто наметавонед ки документоша дар гражданство супоред. агар шаҳрвандии Россия ҳам надошта бошен, вид на жительство дошта бошен, мақсад метавонед ки фарзандтон дар Россия таваллуд шава, дар гражданство супоред. дуюм вақте бигем ай дига шаҳр ба Россия меоен, ба роҳи самолёт ё ки ба лодка бигем хато накунем, қонун да ҳамин хел ки агар хитон ё ки оилатон бигем, яъне занҳоро дар назар дорум ки хитон ё ки мардҳо боша оилашон дар вақти ба Россия омадан дар ҳавопаймо ё ки дар самолёт таваллуд мекунад, падару модар агар шаҳрванди Россия ҳам ки набоша, метавона
фарзандшона документоша дар шаҳрвандӣ Россия супоранд. хуб веже дошта бошем видна жительства родственниктон основа нишида метавона барои гражданство супоридан дар қонуни нав. Яъне инҷа медароя бобо биби бобокалон биби калон ва иншаллоҳ видеои ояндада маълум мекунем тошнашакӣ бо киҳо медарояд. ва шумо видна жительство дорем хитон бигем соли 1985 дар Россия таваллуд шудаген ё ки хитон бигем дар Россия таваллуд шудаген, видна жительство дошта бошен, таваллуд шудани хитон дар Россия основа нишида метавона барои гражданствода супоридан. дар қонуни пеш фарзандтон бигем, яъне нафарҳое буданд ки фарзанддор буданд, айзакс ҷудо шуда буданд. яъне ҷудат мекарданд ки кай фарзандшон 18 дар расаву мақсад видна жительство гирифта метонистанд, вале фарзандтон 18 сола мешид, баъд основа нишида метавонист барои гражданство супоридан. дар қонуни нав мегем фарзанд 18 сола ҳам набоша, несовершеннолетний ҳам боша, основа нишида метавона барои шаҳрвандии Россияда супоридан. хуб шашум бигем нафарҳое ки дипломи сирхи Россияро доранд метавонанд дар видна жительство супоранд, баъдан дар паспорт. ҳамин қадар маълумот фикр мекунам маълумотҳои беҳтаринаи дастгириро аёд набурорем. хитона эҳтиёт кунем, боқӣ паноҳи Аллоҳ, миннатдор марҳамат бошем.